салому алейкум дӯстони азиз, боз хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Конибодом, кӯчаи Гулбоғ хона фурӯхта мешавад. Дӯстони азиз, хона аз 6 сотиқ иборат буда ва инчунин дарахтони мевадиҳанда ҳам дорад, об ҳам ҳаст. Дӯстони азиз, нархаш 250 000 сомон боз савдо мешавад. ҳозир ҳоли хонаи банавор мегирем, чӣ хел ва чӣ гуна аст. ҳатман видеоро то охир тамошо кунед дӯстон. инҷаш сиби айбон нопура айбон мешад. сети хонаш ҳаст, якумаш ойнакош пластик, болош ҳоли сиби нопура, хонаи нопура. инҷа калидораш, ин дуюм хона, ин сеюм хона. хонаи нопура дӯстони азиз. ҳозир болохонаам нишон медиҳем. сиби яъне ки дуюм этаж мешад. лестница шудагӣ. дараш маҳкам даса. ин субки дуюм этаж биям дохил мешавад. дӯстони азиз, манзараошкарагӣ. касе ки мегирад полни табдили худаш дуюм этажа детский комната, ҳама чизҳои карда мешавад инҷо. бемалол 250 000 сомон боз дӯстони азиз арзон мешавад. рақамҳо дар рӯи экран ҳаст. ва инчунин дӯстони азиз, як чизро нагуфта намонам. касе ки хона фурӯхтанӣ ҳаст ё мошин фурӯхтанӣ ҳаст, метавонед ба рақамҳои 98 858 39 39 занг зада бошед. Санҷар медиа ҳамеша дар хизмати шумоён аст. дӯстони азиз, бо мо буданро ҳеҷ вақт фаромӯш насозед дӯстон. ҳамотон дар паноҳи худованди бузург бошедон.